бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ муинҷон пайдо шуд. Бачаке ки гуфтем аз шаҳри Ваҳдат аз деҳаи Панҷикон гум шудагай соқ саломат пайдо шуд, алҳамдулиллоҳ. Муинҷона ай бозори Гипразем ёфтиян. Ай тарафи Гипразем, ай бозорш не, аму тарафи Гипразем. Аму рафтай раҳбараҳ мошин ба мошин то амуҷара. Хай ёфтиянша, алҳамдулиллоҳ соқ саломат овардиянша хона шондай. Ана бе ташвиш, аму видеора кадоме дидай шинохтайша, амихи хайд бовай муисарсини боло караги прическа дошку. Шинохтиянша, баъд аму занг задиян, гуфтиян ки хай амихи ҷодай хонагиҳошон меран, мегиран, мебиёранша. Кадом нафаройтона ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, бародарои азиз, авиакассаи Исмоил Тоҷигина рақамо дар поён мебуроя. Авиакассаи хидмаи бародаро. Хоб авиакассаи ман қарор дорад дар шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. Қуртохона Исмоил Тоҷик ҳам ҳастаи давҷа, мардами питераве. Қуртоҳ, оштупа, шӯрбо, казанкабоб, самбуса, манту, лагман, ана ов, чанд намуд овои ватани арсиколаву хади хай хулоса ҳама тарафа тенҷай. Равен ғаму дарди ғарибира бурорен амуҷои мода. Ҳиҷомар ҳам ҳастай бародаро, ҳиҷома Исмоил Тоҷик ҳам ҳастай дар амуҷа. Кадометон ки ҳиҷомарам ки гирифтанӣ бошен, шумо ҳиҷома гирифтанӣ бошен, фақат ҳиҷома ҳозираашда то рафтани хидмат шаво кор мекунад. Баъди саати 8 то саҳара ҳиҷома кор мекунад. Кадоме ҳиҷомагир бошен, шуморо метонед равен ҳиҷома гирен. Фитабочка, ҳиҷома, доруҳои табобатӣ ҳамаш ҳаст. Хулоса ҳазор раҳмат барои видеоро падилитса карданотон, барои видеоро паҳн карданотон, барои дастгирӣ кардани наворои мо. Биё ина марҳамат, шакар охири мо салата омода кардем, ина шакарово сар мекунем. Ҳама каса биёин шакар охирем. Дар ҳамин манзараи зебои рӯи ҳавлии мо. Ина коҳоро дидем?